дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 ноҳияи Вахш бахшида ба гиромидошти сардафтари адабиёти классики тоҷику форс Абу Абдуллоҳи Рудакӣ чорабинии омӯзиши фарҳангӣ баргузор шуд. дар ин чорабинӣ намояндагони шуъбаи маориф ва омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия иштирок дошта оид ба фаъолияти эҷодии ин шахсияти барҷастаи таърих амири шоирон маъруза намуданд. иброз гардид ки устод Абу Абдуллоҳи Рудакӣ умри пурбаракати худро сарфи омӯхтани илму дониш ва эҷод намудани асарҳои баландмазмун намуда дигаронро низ ба роҳи илму адаб ҳидоят кардааст. хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия аз эҷодиёти пурғановати шоир шеъру таронахонӣ намуда аз ҳаёти шоир лаҳзаҳои ҷолибро дар шакли саҳна пешкаши ҳозирин гардониданд. саҳнаи дигаре ки таваҷҷӯҳи ҳамагонро ба худ ҷалб намуд ин қироат намудани ғазали бӯи ҷӯи мулёни устод Рудакӣ буд ки шоҳ баъди шунидани ин ғазал ёди ватан мекунаду ба сӯи Бухоро бармегардад. ман аз он шудам ки имрӯз дар ҷашни устод Абу Абдуллоҳи Рудакӣ иштирок мекунам. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо кӯдакон наврасон чунин шароитҳоро фароҳам оварданд. Абу Абдуллоҳи Рудакӣ дар мавзӯъҳои қадру манзалати инсонӣ, меҳру муҳаббат, одобу рафтор, табиати дилоро ва ноадолатиҳои рӯзгор шеъру ғазал ва қасидаҳо эҷод намудааст. шоир дар васфи зебогии дилдодааш ки ӯро Нигина ном буд шеъру ғазал ва таронаҳо эҷод намудааст. чун Нигина канизи Малика буд, шоир эҷодиёташро дар назди Малика қироат карда ба дӯстдоштааш мебахшад. Малика меандешад ки шоир ин ҳама васфу тавсифи Маликаро намуда истодааст. чун мефаҳмад ки ин ҳама таърифу тавсифи зебоӣ на аз ӯ балки аз канизаш аст, қаҳру ғазаб намуда Нигинаро аз шоир дур сохта ӯро бар дигаре ки аз илму хират бехабар буд мефурӯшад. ҳамин тавр шоир ба висоли маҳбубааш нарасида шикоят аз нобасомониҳои рӯзгор менамояд. ин порчае аз ҳаёти маликушваро устод Рудакӣ буд ки аз тарафи хонандагон иҷро карда шуд. имрӯз мо дар ҷашни Рудакӣ ки дар маркази ноҳия бо иштироки тамоми мактабҳои ноҳия баргузор гашта истодааст иштирок дорем. албатта ҳамаи инҳо меваҳои истиқлолият ҳастанд. меваҳои истиқлолият ки дида истодем имрӯз рӯз аз рӯз ҷумҳурии мо ободу зебо гашта истоданд. сарзамини мо хуррам гашта истодааст. мардум ба фаъолияти меҳнатӣ сару кор доранд ва ҳама инҳо аслан бо шарофати пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Тоҷикистони мо муяссар гашидааст. мо шукрона аз ин озодиву ободии диёр мекунем. дар ин чорабинӣ аз тарафи шуъбаи маориф миёни хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия оид ба аз бар намудани эҷодиёти устод Рудакӣ қаблан озмун эълон гардида ғолибонро дар як вазъияти хотирмон бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ намуданд. Файз Муҳаммад Мавлонзода, Шӯҳрати Бадриддин Намозалӣ, Эргаш, ноҳияи Вахш, Ахбор.